Салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз. хушомадед ба канали Олмонии сода. мавзӯи имрӯзаи мо вексел препозитсионен мебошад. пешояндҳо, яъне пешояндҳое ки ҳам бо датив ва ҳам бо аккузатив истифода бурда мешаванд. дар забони олмонӣ баъзан ҳолатҳо исмҳо баъди худ пешояндҳо талаб мекунанд ё феълҳо баъди худ пешояндҳо талаб мекунанд. ин пешояндҳо ба ягон падеж тааллуқ доранд, ё ба падежи датив ё ба падежи аккузатив ва инчунин пешояндҳое ҳастанд ки ҳам бо датив ва ҳам бо аккузатив истифода мешаванд. яъне имрӯз мо менигарем ба пешояндҳое ки ҳам бо датив ва ҳам бо аккузатив сохта мешаванд. инҳо кадомҳоянд? ин пешояндҳо пешоянди auf, über, unter, vor, hinter, neben, an, zwischen, in. ва тарҷумаи инҳо зерин аст, яъне чунин мебошад. auf гуфта мо дар рӯи ягон чизро дар назар дорем, яъне дар рӯи миз, дар рӯи қолин, дар рӯи ягон чиз, дар рӯи яхдон. über гуфта мо дар болои, яъне дар рӯи нею каме болотар истодааст, яъне дар болои мо ҳамсоягии мо, яъне дар болои мо фалонӣ зиндагӣ мекунад, ё дар болои сари ман ягон чиз овезон аст, яъне каме баландтарро дар назар дорем. инчунин унтер дар таги миз, дар таги ягон ҷевон, дар таги ягон ашё, яъне унтер мегӯянд. инчунин бо ҷонишини for ва hinter. hinter гуфта дар ақиби, дар пушти ягон чиз, дар пушти ҷевон, дар пушти миз. for гуфта дар пеши ҳамон чиз, пеш аз ҳамон чиз. neben ва an ҳардуи инҳо дар наздикӣ, дар паҳлӯӣ гуфта тарҷума мешавад. аз якдигар фарқияташ дар он аст ки neben гуфта мо каме дуртар, яъне аз ҳамон объект каме дуртар дар наздикии ягон чиз, дар паҳлӯи ягон чиз. an гуфта дар наздикии ҳамон чиз, яъне мо расида меистем. инчунин бо an бошад, яъне дар гуфта чизҳое ки вертикалӣ истодаанд, яъне дар танаи девор, дар танаи дар, яъне дар ҷойҳое ки вертикалӣ аст, инчунин бо an ифода мегардад. Zwischen дар байни ду чизро ифода мекунад, яъне дар байни ду ашё, ду объект. ва инчунин in гуфта дар даруни, яъне ягон ҷойҳое ки гирду атрофаш маҳкам аст, дар даруни ҷевон, дар даруни яхдон, дар даруни ҷуздон, дар даруни хона, яъне ҷойҳое ки гирду атрофаш маҳкам мебошад. инак бо ҳар якте ин пешоянд мо якчанд мисол меорем, то ба шумо каме фаҳмо шавад. чӣ гуна қайд кардем ин пешояндҳо, яъне метавонанд ҳам бо датив ва ҳам бо аккузатив истифода шаванд. барои фаҳмидан оё ин бо датив ё бо аккузатив сохта мешавад, мо бояд ба он ҷумла савол диҳем. агар ба саволи воҳин ҷавоб шавад, дар ин ҳолат яъне ҷумларо пешояндро бо аккузатив месозем, яъне самтро, ҳаракатро нишон диҳад. ва агар ба саволи во ҷавоб шавад, дар куҷо, яъне ашё қарор истодааст, аллакай воқеъ аст дар ҳамон ҷо, яъне дар ин ҳолат исмро баъди он ҷонишинҳо дар датив месозем, яъне воҳин бошад бо аккузатив, во бошад бо датив. инак бенигарем ба пешоянди auf. auf гуфта дар рӯи ягон чизро дар назар дорем, дар рӯи миз, дар рӯи яхдон, дар рӯи ҷевон. Anna stellt die Blumen auf den Tisch. Анна гулҳоро ба рӯи миз мегузорад. яъне савол метиҳем ба куҷо бурда мегузорад, яъне ҳамун гулҳо қарор надоранд, яъне онҳоро ба куҷо бурда монад, яъне ба рӯи миз бурда монад, яъне ба куҷо воҳин. дар ин ҳолат аккузатив истифода бурда мешавад. дери мо дар аккузатив den мешавад. auf den Tisch ба рӯи миз бурда гузорад. jetzt sind die Blumen auf dem Tisch. акнун гулҳо дар рӯи миз мебошанд, яъне дар куҷо ҳастанд, яъне аллакай қарор дорад. дар куҷо қарор дорад гулҳо, дар куҷо мебошанд? дар рӯи миз,
яъне дар ин ҳолат ба саволи дар куҷо ҷавоб шуда истодааст, мо бо датив истифода мебарем. Датив яъне ҷумларо месӯзем. Der Tisch дар датив dem Tisch мешавад. Auf dem Tisch. Мисоли навбатӣ: Mama will meine Sachen auf die Couch stellen. Модарам мехоҳад ашёҳои манро ба рӯи диван гузорад. Яъне ба куҷо бурда гузорад? Яъне ба рӯи диван. Meine Sachen sind nun auf der Couch. Ашёҳои ман ҳозир дар рӯи диван мебошанд. Акнун дар рӯи диван мебошанд. Яъне дар куҷо қарор доранд? Дар куҷо ҳастанд? Дар рӯи диван. Die Couch яъне ҷинсаш занона аст. Дар акузатив ба куҷо бурда монам? Ба рӯи диван иваз намешавад. Die меистад. Дар датив бошад die мо der мешавад. Яъне дар куҷо? Дар рӯи диван. Инак пешоянди навбатӣ unter. Unter гуфта дар таги. Die Arbeiter parken ihre Autos unter die Brücke. Коргарон мошинҳояшонро ба таги кӯпрук бурда мемонанд. Ба куҷо бурда мемонанд? Яъне ҳоли мошинҳо қарор надорад дар он ҷо, яъне бурда ба он ҷо мемонанд. Ба куҷо? Ба таги пул ё кӯпрук. Яъне ба куҷо воҳин акузатив аст. Die Brücke дар акузатив die Brücke меистад. Die Autos von Arbeiter sind unter der Brücke. Мошинони коргарон дар таги кӯпрук мебошанд. Яъне дар куҷо мебошанд? Дар таги кӯпрук. Аллакай дар он ҷо қарор доранд. Дар куҷо? Во! Дар таги кӯпрук. Die дар датив der мешавад. Unter der Brücke. Пешояндҳои навбатӣ vor ва hinter. Гуфтем пеш ва дар пушти. Дар пеши, дар пушти. Das Kind stellt sein Spielzeug vor den Schrank und seine Schuhe hinter den Schrank. Кӯдак бозичаашро пеш аз ҷевон мемонад ва пойафзолҳояшро дар пушти ба ақиб, яъне ба пушти ҷевон бурда мегузорад. Ба куҷо? Яъне ба куҷо бурда мемонад? Дар он ҷо қарор надорад, яъне бурда мондани аст ба он ҷо. Яктаашро дар пушти, яктаашро дар пеши. Das Spielzeug ist vor dem Schrank und die Schuhe sind hinter dem Schrank. Бозича дар пеши ҷевон аст ва пойафзолҳо бошанд дар паси ҷевон ҳастанд. Яъне аллакай қарор доранд. Дар куҷо? Яктааш дар пушт, яктааш дар пеши ҷевон. Пешояндҳои навбатӣ neben ва an. Neben гуфта an ҳардуяш монанд аст, яъне дар паҳлӯи дар наздикии ягон чӣ. Фарқияташ гуфтем танҳо дар ҳамон аст, ки neben гуфта каме дуртарро дар назар дорем, an гуфта дар наздикии ҳамон чизро. Ва инчунин бо an гуфтем чизҳои вертикалиро нишон медиҳем. Дар танаи девор, дар танаи дар гуфта чизҳое ки вертикалӣ аст. Mein Vater kauft mir ein Bild. Падарам ба ман як мусаввара мехарад. Картина. Hängt das Bild an die Wand. ӯ картинаро ба танаи девор меовезад. Яъне ба куҷо бурда меовезад? Яъне ба куҷо? Ба танаи девор. Яъне девори мо ба вертикалӣ истодааст. Jetzt habe ich auch ein Bild an der Wand. Wo habe ich das Bild? An der Wand. Акнун ман низ як мусаввара дар танаи девор дорам. Дар куҷо? Дар ин ҳолат нигоҳ мекунем, мусаввараи мо аллакай дар танаи девор аст. Акнун ман мусаввара низ дар танаи девор дорам. Дар куҷо аст? Дар танаи девор. Die Wand дар датив der Wand мешавад. Die Türen im Fahrstuhl schließen nicht zu. Дарҳои лифт маҳкам нашуда истодаанд. Warum denn? Барои чӣ? Du stehst sehr nah an der Tür. Ту хеле наздик дар дар истодаӣ. Яъне дар куҷо истодаӣ? Дар назди дар. An der Tür дар наздикии дар истодаӣ. Аз ҳамин лиҳоз дарҳои лифт маҳкам намешаванд. Die Familie Weber sitzen am Tisch. Яъне оилаи Weber дар назди стол, яъне дар гирду атрофи стол нишастаанд.
яъне дар наздикии ҳамон стол. An dem Tisch дар куҷо, яъне an dem Tisch, am Tisch кӯтоҳ карда гӯем агар. Ich parke mein Auto neben die Schule. Ман мошинамро дар наздикии мактаб бурда мегузорам. Ба куҷо бурда мегузорам? Яъне дар наздикӣ, яъне часпида дар ҳамон мактаб не, дар ҳамон наздикии мактаб бурда мемонам. Der Direktor wohnt neben der Schule. Директор дар наздикии мактаб зиндагӣ мекунад. Яъне дар куҷо? Дар наздикии мактаб. Яъне хонааш дар ҳамон гирду атрофи мактаб аст, дар ҳамон наздикии мактаб. Neben uns sitzt eine schöne Frau. Яъне як зани зебо дар назди мо нишастааст. Дар куҷо нишастааст? Во датив, neben wir нагуфтему, wir дар датив uns мешавад. ҷонишинҳо гузашта будем, дар датив ва акузатив иваз мешаванд. Яъне дар назди мо нишастааст. Дар куҷо? Über гуфта, яъне дар болои сари. Яъне дар як ҷое ки баландтар аст, мо дар назар дорем. Mein Vater hängt die Lampe über den Tisch. Падарам ҳамон лампа, чароғро, яъне қандилро бурда ба болои миз меовезад. яъне дар болои сарамон, дар болои миз бурда меовезад. Ба куҷо бурда меовезад? Ба болои миз. Die Lampe hängt über dem Tisch. Қандил дар болои миз овезон аст. Дар куҷо овезон аст? Wo hängt? Дар болои миз, аллакай қарор дорад. Пешоянди zwischen. ин пешоянд дар байни ду чизро дар назар дорад. Sabrina stellt die Bücher zwischen meine Hefte. Sabrina китобҳояшро дар байни дафтарони ман мегузорад. Ба куҷо бурда мегузорад? Ба байни дафтарои ман. Ich stehe zwischen dem Auto und dem Bus. Ман дар байни мошин ва автобус истодаам. яъне дар куҷо? Wo? Das Auto ва der Busi мо дар датив dem мешавад. Zwischen dem Auto und zwischen dem Bus, дар байни автобус ва мошин. Инак пешоянди ин гуфтем дар даруни ягон ҷое ки гирду атрофаш маҳкам аст. Дар даруни гуфтем ҷуздон, дар даруни ҷейвон, дар даруни бино, дар даруни синфхона. Ich lege meine Bücher in die Tasche. Ман китобҳоямро ба даруни ҷуздон мегузорам. Ба куҷо бурда мегузорам? Яъне китобҳоямро ба даруни ҷуздон, яъне ба ҳамун ҷа бурда мегузорам. Meine Bücher sind in der Tasche. Wo sind meine Bücher? In der Tasche. китобҳои ман дар даруни ҷуздон мебошанд. яъне дар куҷоанд? Аллакай қарор дорад, дар даруни ҷуздон ҳастанд. дар даруни ҷуздон. умедворам мавзӯи имрӯза ба шумо фаҳмо буд. барои мустаҳкам кардани ин мавзӯъ шумо метавонед аз китоби олмонии сода истифода баред. ин китоб дорои машқҳои зиёд мебошад. барои мустаҳкамкунии забони олмонӣ ба шумо хеле кӯмак мерасонад. китоб аллакай дар фурӯш аст, дар Садбарг шумо метавонед дастрас намоед. хонаободу тансиҳат бошед. Чус!